ассалому алайкум бардурои азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз бардурои азиз 28 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. дар имрӯза видео бардурои азиз бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. гурӯзавои Motorola аст бардурои азиз, мошинора гӯш кунед. мошини Opel Hatchback астай, Opel Sedan, Toyota Camry D ва Volkswagen Polo астай. хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Данғара ва шаҳри Душанбе. квартиру аз он астай дар ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. қизиқи видео ҳамие ки я Motorola бардурои азиз нархиш 26500 сомониш мега. бардурои ғарибон шумо метавонед ки я Motorola фурӯшира ана 222000 рублда бихарен. 222000 рублда бардурои азиз шумо метавонед ки я Motorola фасона бихарен. ва барои пешравӣ мо як дона лайки бепала биҷиқен, видеоро то охириша тамошо кунед. боварӣ дорам ки нархи ягон мошин ё хона шумода махкул мешава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه. گرانتیا. бале, هی. نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана ки бардурои азиз бачая ки ачкидор навора сар мекунад, бо диққат гӯш кунед. як чойник лимончоя дар пештон бигирем, ба ҳазур видеомро та охириша тамошо кунем. бардурои азиз, боварӣ дорам ки ягон мошинаи хонаи шумода махкул мешава. бардурои азиз, мошини фурӯшии Opel Sedan соли баромадаш 1995 аст, сӯзишвориш ки аз бензин кор мекарда, объём моториш 1.6 литра, коробкаш автомат. бардурои азиз, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ буда, балонош 90%, хадавоиш мега созай, мошин задагӣ пусидагӣ надора. бардурои азиз, нархша 35000 сомонӣ мега. нархиш 35000 сомон. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бардурои азиз, ина марҳамат, касе харидор бошед, занг бизанед, 35000 сомон бо арзон мекадай ва соҳибаш гуфта ки алиша мешава ба ягон RAV4. бардурои азиз, мақсад ягон мошини RAV4 дошта бошен, бо алиш мекадай ва нархи мошин 35000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Душанбе ай. ба пули русӣ чанд қа мешавад, дар рӯи экран нависагиам. бардурои Кайрасия гуфта буданд ки квартираи арзон аз шаҳри Ваҳдат бубон. ина марҳамат, бардурои азиз гӯш кунед, як квартираи арзон модароӣ кардан. бардурои азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наздики бозорчаи Гилистон, дом 4 этажа. бардурои азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 квадратни метрай. ремонти квартира миёнай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. мактаб, садик, магазин, балниса, бозор, бозорча наздик ай. бардурои азиз, касе ки ай шаҳри Ваҳдат ям, бардурои азиз, ҳами бозорчаи Гилистон ай ку анами ҷоя ҳами квартира. нарша гуфта ки 250000 сомонӣ бугӯ. 250000 сомон. бардурои азиз, нами номерои десе, номерош номерои Россияи WhatsApp ам дора. ба пули русӣ 2 16000 рубл мешидай. занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардурои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зӯруш мекунед.
бардуи азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳаҷ. Шуморо ай Москва ва Московская област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои даҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардуи азиз. мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаяни ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанен сразу ответон мета. Бисёр инсони хуб ай бародар ай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. Ине бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница ина мусоқ самомад рафтор граница варинот ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарату соқ саломат меёрату. касе тамошо кардесай аввал лайк абиҷиқа ба и мошини фасона тамошо куна. И мошин бардуи азиз на самдели мошинҷон айда. бардуи азиз мошин фақат алиши будай бо диққат гӯш кунед. фақат алиши ай. Toyota Camry 2 соли баромадаш 2011 зури зур шай. Сӯзишвориш бензин, газ задагӣ нест бардуи азиз. Сӯзишвориш бензин ай, газа умуман дидагӣ нест мошин. Моториш 2.5, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош бардуи азиз будшидагӣ будай, баллонош навай, хадавоиш созай. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ин мошин фақат алиш мешавад ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе болои сум медодиянд. касе ки бардуи азиз мақсад ана ба хона ё ба квартира алиш мекуна, ин ҳамин номерои десем бардуи азиз, ҳамин номеро падарка, ҳамин номерош месодай. ин мошин бардуи азиз дар шаҳри Душанбе. ин мошина бардуи азиз фақат алиш мекуна ба хона ё ба квартира болои сум метиҳанд. номерои телефонош аст, занг зада маълумоти парара бигиред. бардуи азиз, касе ки дар Москваем бо диққат мара гӯш кунед. Volkswagen Polo соли баромадаш 2020, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6, коробка механика. мошин бардуи азиз дар Москвай, яъне ки дар Россия. ҳуҷҷат дора, састаяниш 100%, дастура чӣ хеле ки ҳастай, ай пешам ҳамун хелай. бардуи азиз, ин мошин дар Москва будай, алиш мешавад ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе болои сум метиҳанд. марҳамат на касе ки дар шаҳри Душанбе хонаи заминӣ ё квартира дошта бошен, ан ҳамин мошин алиш мекардай. мошин бардуи азиз дар Москва. ҳамин номерои десен ана кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. фақат алиши ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки гуфтам, мошин дар Москвай. хотири ҳамин матароли арзон бардуи азиз, як дона лайки бепла, ягон зубачиска қатӣ бизанед. бардуи азиз, матароли фурӯшӣ истеҳсоли афғониай. ҳамин фурада чӣ хеле бора мезани, ан ҳамидан бардуи азиз ҳам хел бора биза мерава. истеҳсоли афғониай соли баромадаш 2024, сӯзишвориш бензин, моторш мега 100%, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 1 сола. утилизатсия дора бардуи азиз, утилизатсия кардагӣ 1 сола ҳуҷҷат дора, баллонош навай, хадавоиш созай. ана соҳибаш мега ки нархиш 26500 сомон. бардуи азиз, матарол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, нархиш 26500 сомонӣ. агар ягон портер як боша, болои сум метиҳанд. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагем бардуи азиз. чӣ хеле ки гуфтам, нархиш 26500 сомон, агар ягон портер як боша, болои сум метиҳанд. ана ки бардуи азиз, ин мошине дидесен, мошинҷон айда. Opel Hatchback бардуи азиз, гарени састаяни зурай. Opel Hatchback соли баромадаш 1996 сол ай. сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абъём моториш 1.6 литрай, коробкаш механика. бардуи азиз, ҳуҷҷат надора мега, баллонои пешаш ана навзадагӣ, баллонои қафош миёна будай. баллонои пешаш навзадагӣ, баллонои қафош миёна будай. хадавоиш чотки ай, ҳамаш нав кардагӣ хадавоиша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша гуфта ки 35000 сомонӣ бугу.
35000 сом бардуи азиз мошин дар шаҳри Душанбе састаяниш гарени тозаайне ки номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. бардуи азиз, касе ки ноҳияи Данғара ё мисол Сантуда мода подписатсия кардагиен, анами хонаи арзон барои шумо ҳами подписатсия кардагӣ бошен, видеои ма шумо да мерава, шумо метавонед ки ҳами канал ягон рӯз хона ё квартира бихарем, барои он подписатсия кунед. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар кӯчаи Чортути Гилистони Сантуда будай. 16 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дорад. бардуи азиз, соҳиби хона гуфтагие ки хонаи фурӯшӣ бо тамоми шароитош мега занг занен, ҳамаи маълумота мисол ба телефон мегирен. дар кӯчаи Чортути Гилистони Сантуда да буде. бардуи азиз, нарша гуфтагие ки 120000 сомонӣ. бардуи азиз, эълона давом метем, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дорад, чӣ хеле ки дар сурат десен, дар навор дидесен. соҳиби хона маълумот додааги ки ассалому алайкум, хона дар Чинтепа қарор доштаи дар Ёбода. дар хона ремонт шуд. бардуи азиз, 100% бо калидор дорад, тапчан доштаи плюс времянка ҳам доштаи. бардуи азиз, мисол хонаҳои времянка ҳам доштаи. Овсвеч мега 24 соат ҳастай доимияй. 4 сотиқ замине бардуи азиз, 3 дар хона бо хонаи времянка доштай. касе харидор бошен мега занг бизанен, ба телефон маълумоти бештара мегирен. нархш бардуи азиз 280000 сомонӣ. арзон мекуна. агар шумо аз шаҳри Бохтар квартира кофтеса бошен, бардуи азиз, яъне ки қирған, бо диққат гӯш кунед, квартираи арзон гап мезанам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки номи пешинаш Қурғонтепа, пеши Сомонӣ, кӯчаи Дӯстии Халқҳо. доми 3 этажа бардуи азиз, доми кирпични будай. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. ремонташ миёна, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартира ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешидай. ҳамаи чизош бардуи азиз места. нархш 240000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 240000 сомон. касе харидор бошем бардуи азиз, биёна мисол бо барои нархш камтар арзон мешава. касе тамошо кардеса, бигӯ ки ҳо, ака тамошо кардесам, чандам лайк аҷиқди комментияра даост, так бинавис ҳеч ка нафаҳма. бардуи азиз, анаи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки пешина номаш Ленинский район. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 55 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додааги ки срочна фурӯшӣ, мақсад ана духонагаи фурӯшӣ, мебелош местай бардуи азиз, ана мебелаш месодай, бо як хел чизош месодай. нарша гуфта ки 250000 сомонӣ бугӯ. 250000 сомонӣ. дӯстони азиз, касе харидори аниқ бошем, бо арзон мешава. ба пули русӣ 2,100,000 рубл мешидай. 2,100,000 рубл. харидори аниқ бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанед. ханам хеле бачаи чаи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки мошинҳои арзон, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон рӯй карданд, ҳаракат кардам якта ба якта нархошона гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай бардуи азиз, аз куҷое ки мисол мада рӯй карданд, ҳаракат кардам, ай мисол ай ҳамун ҷое ки рӯй карданд мондам. аз куҷое ки намондам, бардуи азиз, бифаҳмем ки ай ҳуҷоҳо рӯй накардесан. хай иншоалло бардуи азиз, ина номерои ма ҳастай, бо мисол ай ҳар ҷо рӯй кардесан. шумо агар хонахар бошен ё мисол ана квартирахар ё мошинхар бошен, бардуи азиз, вақти шуморо намегира, подписатсия кунед, зангулачара бологӣ дамонед, ки ки ман видео кардам, шумо да мерава. шумо метавонед ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мисол насибтонда боша, заминаи хонаҳай, квартираҳай, яке мисол ягонта арзон меғелта мехарен. барои он бардуи азиз, ана бори дигар такрор мекунам ки подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонед, видеои ма шумо да мерава.
агар подписатсия кардагӣ набошӣ, ба видеои ман 1 моҳ 2 моҳ пас да мерава, баъд дар комментера менависӣ ки ана бачаи очкидор дар ҷои наметовӣ. барои мардуи азиз подписатсияра биҷиқен ва 1 дона лайки бепала барои ҳамин чақчақҳои мо биҷиқен. Хай, яка дига гапам надорам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.